аз 17 феврал дар шаҳри Телавиви Исроил мусобиқаи Телавив Гранд Слам 2022 баргузор шуд. дар мусобиқаи мазкур кишвари моро 4 паҳлавон Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 73 кило, Шодмон Ризоев дар вазни то 81 кило, Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 90 кило ва дар вазни ҷамъи 100 кило Темур Раҳимов намояндагӣ карданд. дар мусобиқаи мазкур танҳо паҳлавони сангинвазни кишвар Темур Раҳимов нишони биринҷӣ ба даст овард. Темур Раҳимов рақобатҳои Телавив Гранд Слам 2022-ро аз даври дуюм бар зидди Серафин Компаниези исроилӣ шурӯъ кард. рақобати Темур бо варзишгари исроилӣ тақрибан 2 дақиқаву 30 сония идома ёфт. варзишгари тоҷик бо иҷрои як учиматаи зебои пон ба даст овард ва пирӯз шуд. дар даври чорякниҳоӣ Темур бо Стефан Хеги аз Австрия ба татамӣ баромад. ин нерӯсанҷиро низ паҳлавони тоҷик бо муваффақият пушти сар кард. сараввал Раҳимов пас аз як партофт имтиёзи вазаре кор кард ва дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ рақибро ба тахтапӯш зад ва роҳи худро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор сохт. барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ мусобиқаи Телавив Гранд Слам Темур Раҳимов бо яке аз ситораҳои ҷудои ҷаҳонӣ варзишгари муваффақи гурҷӣ Гурам Тушишвили ба рақобат пардохт. нерӯсанҷии мазкур миёни ин ду паҳлавон то вақтҳои изофа тӯл кашид. мутаассифона дар вақтҳои изофа ҷудокори маъруфи гурҷӣ Гурам Тушишвили пирӯз гардид. дар рақобат барои нишони биринҷии мусобиқаи Гранд Слам Телавив 2022 Раҳимов бо Энди Гранда аз Куба, ки дар бозиҳои Олимпии Токио 2020 аз Темур шикаст хӯрда буд, нерӯсанҷӣ кард. ин навбат ҳам ҷудочии кубакӣ таслим шуд. Энди ба хотири камфаъолӣ ва ҳамеша дар дифоъ будан бо дарёфти 3 шидо мағлуб эълон шуд. ҳамин тавр Темур Раҳимов барандаи медали биринҷии мусобиқа гардид. Стефан Хеги аз Австрия нишони дуюми биринҷии ин вазнро соҳиб шуд. медали тиллоро Гурам Тушишвили аз Гурҷистон ва соҳиби медали нуқра Рафаэл Силва аз Бразилия гардиданд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақоми сеюм қарор гирифт. Паҳлавони гурҷӣ нишони